бо мақсади сазовор таҷлил намудани 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд корҳои ободонӣ бо маром идома доранд. мувофиқи маълумоти масъулини бахши сохтмони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, то ҷашни 30-солагии истиқлолият сохтмон аз нав барқароркунӣ ва таъмиру тармими 7111 иншоот ба нақша гирифта шудааст. айни замон дар 18 шаҳру навоҳии вилоят корҳои сохтмонӣ хуб ба роҳ монда шуда, дар соли 2020 бунёду барқарорсозии 1895 иншоот ба нақша гирифта, дар 3 моҳи соли ҷорӣ 360 иншоот ба истифода дода шуд. ҷиҳати таъмини иҷрои нақши чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонию созандагии вусъати тоза гирифта шуда истодааст. бо назардошти дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, инчунин тибқи дастуру пешниҳодҳои аҳолӣ ба нақша чорабиниҳо тағйироту иловаҳо ворид гардидаанд. бо назардошти пешниҳоди иловагӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят сохтмон аз нав барқароркунӣ таъмини тармими 7111 адад иншоотҳои гуногун ба нақша гирифта шудааст. дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 майи соли 2018 мақомоти иҷроии шаҳри Хуҷанд нақшаи чорабиниҳои шаҳриро оид ба вусъати корҳои созандагиву бунёдкорӣ иборат аз 341 банд бо назардошти сохтмон аз навсозӣ ва таъмиру таҷдиди беш аз 510 иншооти таъиноташон гуногун тасдиқ кардааст. дар маркази вилоят шаҳри Хуҷанд танҳо дар 3 моҳи имсол маблағгузории асосӣ аз ҳисоби ҳамин сарчашмаҳои молиявӣ 47 миллиону 100 ҳазор сомониро ташкил дода, ба маблағи 40 миллиону 300 ҳазор сомонӣ корҳои сохтмониву васлкунӣ ба анҷом расонида шудааст. яке аз иншооти сохташаванда дар соҳили дарёи Сир тарабхонаи Фарел буда, корҳои оҳанибитонӣ дар таҳкурсии ин бино дар ҳоли анҷомёбӣ аст. сохтмони тарабхонаи Фарел моҳи феврал ҳамин сол оғоз шуд. ҳаракат дорем ки то 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода диҳем. фармоишгар Шодиев Муҳсин пудрачи Каскад Хуҷанд мебошад. қайд кардан ба маврид аст ки то имрӯз аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳо саховатмандон, соҳибкорон, кумитаи падар-модарон ва сармоягузории хориҷӣ, сохтмон, таъмир ва аз нав барқароркунии 4378 иншооти таъминоташон гуногун ба анҷом расонида шуданд.